Дар даҳон дашном кардан, аксари аз фиқҳҳо гуфтанд, дашноми дар даҳон куфр аст. Аз гардан боло касе бигӯяд, наъузан биллоҳ, дар даҳонат фалон кунам, дар чашмат, дар бинит, дар гӯшо, инҳоро аксари аз фиқҳҳо куфр гуфтанд. Инсон кофир мешавад, наъузан биллоҳ. Чӣ бадбахтӣ ҳаст? Дар сурате ки падару модари вай зан ба турам падару модарат мешавад. Хусру хуштоман падару модари абадӣ ҳастанд. Як инсон занаш агар бандагӣ кунад, хуштоманша гирифта наметавонад, вай ҳукми модарша дорад. Вала таҳҷур илла фи байти. Эй ноҷавон марде ки қаҳрӣ кард, нахо мард ба зани худаш қаҳрӣ бошад. Ай шахсияте ки қаҳрӣ карда, ҷаноб пайғамбар гуфтанд, ки бояд аз занҳо ту ҷудогӣ накунӣ, қаҳрӣ набестӣ, магар ҳамун ҳолату муддате ки касали занона мешавад. Ҳамурам ҷудогие ки ҷога ҷудо не, ба ӯ наздикӣ нака, ҳамхобагӣ нака.